салом алайкум бачаҳоячам. Умедвор ҳастам ҳама 100% видеоро як чойи талх, хушрум, чой нӯшида тамошо кунед. Акара кадоми мардака, кадоми фарзанд дора, дили ма дар ҳамин ака сух ба худо қасам насоат дозида Тоҷикистон қариби як ишава чандай намедонам ҳамин видео яка дистам. Иншалло ҳози видеоро даже ҳози сараш метиҳем. Просто видеоро то охирша тамошо кунед. Ҳамин ака чӣ мега? Хитонай даъни худаш фаҳмед. Аймо чӣ мера? Я лайк бесун, я комментария. Просто я бародарда роӣ ки ӯ бародарта бугу да ягон каси дигар роӣ кина. Статусотонда монен. Ай ҳамат хоҳиш мекунам поделиться кунед то ин бародар фарзанд шава. Дӯстон зинда ва саломат дар амони Аллоҳи меҳрубон видеои падара тамошо кунед. Салом алейкум акай Комрон. Ма падари ҳами бародар Қурбонов Осимҷон мебошам. Осимҷон соли таваллудаш 7 майи 2004. Зодаи нояи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ. Осимҷон рӯзи 19 май бояд ба хонаи амаш ба нояи Рашт сафар мекард. мо Осимҷонро дар таксӣ савор кардем, провожач кардем, рафт. Хулоса бегоҳ дар шаҳри Душанбе расид. Ай сари Душанбе бегап ба мо занг зад ки қадарҷон шав мо ҳамин Душанбеда местуму саҳар насиб боша таксиҳои тарафи Рашт да сувор мешавам мерам. Майли бачам. Ай шав истод. Саҳар барвақт хест гӯ падарҷон гӯ хайра ман сафар мекунам ака мерам. Таксиёда мешинам мерам. Хай бачаҷон роҳи сафед. Хай рафтӣ расидӣ. Бо ба моро як телефон бикӣ ки мо алахон нашем. Гуфт майли. Хай дигар мо ҳам рости гап рӯзона дигар зангаш назадем. Ку пуштай дигар уҷа телефонҳо ҳам намегиранд дар ӯ кӯҳ. Хай рафтӣ расидӣ бачам занг бизанам. Рӯзи 20 буд. Дигар рости гап ҳамун рӯзи 20 ина то имрӯза 24 рӯз мешавад. Ҳамин бача беному нишон ай. Телефонош киштагӣ ай. Ягон ҷо қати ягон кас гап задагӣ нест. Ҳама ҷоро суроғу пай кардем. Ягон кас дар телефонам кардагӣ нест. Хай бачаҳо кадоме агар маълумот дошта бошанд нисбати ҳамин бача илтимос ба ҳамин номерои мо занг бизананд. Хай номероро экран намемонад акай Комрон. инам хеле бародаро илтимос мекунам аз шумо хай ҳамин поделиться кунед ҳамин акай Комронда лайк монед ҳамин одама тезтар мо пайдо кунем. Ба худо 24 рӯз мешавад. Даракш нестай. майли ҳазор раҳмат.